салом алайкум ба ҳама бародарон. омадем корхонаи қорисало абрадна я самолёт мо худаш рӯи кард ба санкт-петербург ки биё ту биақачиде чукиста ҷарафта ва мо омадем да ҳами ҷаем бародарон батли мо бучид пага сема гири мо дар инстаграм буд мешава омадем дар ҷа одамои нав акаҷон чи хеле соз мистияк ҳаман аст пирзода теҷеке никш дар инстаграм бадроен чанд подписчик дори ака 125,000 подписчик дора якам рашадай ростай беҳтарин кордай бадроен як бор дига подписатсия кунен ва гуфтанем ки мо дар салоҳи ҳиҷомаем биёен бародаро ҳиҷомаро затариб кунен ҳиҷома кадам бигирен мо дар хизмат шумоем инам яка худаш ҳиҷоматон мекуна так что гуфтанем ки алезвазанӣ натавзен дасти яка сабука ихчамон узбала боша мо дар питерам корхонаи худмона дорем дар екатеринбургам корхонаи худмона дорем ҳатто дар тоҷикистонам дорем дар люблино дар москваам ҳастай ва номерои ҳамаш дар ами зери рақам дар зери экран мондагии рақамои ҳамаш шумо метавонед фақат алоқа кунед бигӯед мо бием мо ҳайс мелоем бием омадаам бирем хайр